ҳоли ҳамо хе бигин ӯ қадар просмотр, ӯ қадар комментарияи ҷазиру бетарбияву безебтарин бо ҳамо қайдига дизлайкин фаҳмо хайратам ки кайдитон тоҷикӣ гав задам. Темаи серьёзнитон мефура, гав нестай гӯш кунед. ози агар ягон чех ёки ягон ҳамо тарафҳои кавказки инсоно ҳамитаи ранги ман видео мекардам, мегуфтанд ки ҳамо Мадина Басаевара бисёр бад тема накунем, ӯ итарӣ гуфтани набуду итарӣ гуфт, ёки итарӣ кардани набуду итарӣ кард, ёки беақлӣ кард, ҳо гуноҳ дора, ё не ки касякош инаҷада гуноҳ дора, инаҷада дига камтара короче неправильно поступок кардагия. Гуфта ранги ма агар мефаҳмондактона ҳаматон чикор мекардем? Вот мужик красавчик, вот это блин справедливость, гуфта нахели кунбардорӣ карда, о всё красава, гуфта лайкора мемондем, правильно? Агар бо мегуфт ки видеои кардагитона удалӣ кунем ки Исуса ай уитон мекунам, всё мегуфтем ки видеотона удалӣ мекардем, бо 6 моҳи дига видео намебаровардем. Не ки ҳаматон намегум, яхелтон видео дига 6 моҳа намебаровардем. Не ки бародаро шумо тоҷикем ку фақат зуртон, воиматон, сиёсаттон фақат тоҷико да мераса. Зуртон фақат амо гапотон тоҷико да мезгара, правильно? Фақат як камбағали бесоҳиби бечорара рафта қапида бахшиш мепурсонед барои дар Кремл лизгинка рақс кардагиш. Салому алейкум бародаро, ин ҳами бачара ёфтем ҳами ҷадабда. Аҳмад илтимос мекунам қайд бубахшем, ҳами кори метавонам кардем. Ёки духтарои тоҷика қапида сарша кал карда сёмка карда интернет парафта метонем, шарманда карда метонем. А бача ва ё чӣ хеле боша набоша тоҷикан, ай давлати моян, хоҳар мегем, апа мегем, зан мегем, модар мегем, бо ягон близкӣ мегем, радной мегем. ҳамиқа гарини бара Тоҷикистон баъди соати 10 бега як бор просто бро душанбера тамошо ки ҳамиқа гарини боши. Любой намудаш, любой хепушидагӣ, сару личи, куни личи, любой хешидагӣ амуҷа. Ку бара ягонташа бара тоза ки, ку бара ягонташа ай дасташ биги я шапалоқш бизано, бо ки ҳами кора наки, ай ҳами кори ҷазират даст бикаш, ма тада ёрдам ина хона, ина пил, ина ягон чи дига ёки ина ҷои кор, бара корта ёки ҳаёта соз бар бугу ку ягонта кори мусулмонӣ ёки кори нек ба хайр ку не наоборот мерай мошин кати мести меги чо карди меги намерем ёки чанд сом мести меги гарениё. Бисёриётона савол чӣ ба дига миллатҳо ҳаракат мекунанд ки духтарошона инамидари шарманда карда ёки корои ҳаромшона сёмка карда интернет напартонанд. Барои чӣ? Барое ки ваё нангу номус доранд ва ё я намуди изом мекашанд ки штоби дар бораи миллати онҳо я миллати дига прикол кунанд ёки бига ки ина духтарои шумо фалон кардастанд. Агар не ҳаромиёшона ваёам бисёрай просто маҳкам мекунанд ранги мову шумо инамидаи реклама кардан хеле сар наметиҳанд дар интернет, барое ки нангу номус доранд. як бори дига гуфтастам, шумо то ҳамин дараҷара маъне ва мазмуни гапҳои мара намефаҳмед ки што вақте ки ман мегӯям вақте нафаҳмиди павтормон тамошо ки як бори дига ва менависи ки теда одамо кор надоранд, бо як бори дига павтор мемонандтра. Ман просто так намегӯм ин гапа. Шумо чизе ки айма фаҳмиден, шумо дар чӣ хеле ки маъқулай, чӣ хеле ки выгоднай, анамухе дахтон мегирем, анамухе мазмунша мефаҳмем. Бародаро, ман чӣ гуфтам? Ман тарафи ҳам духтарака гирифтам. Ма як бор не ду бор се бор дар ҳамо видео як бор павтор ки тамошо ки чӣ гуфтам? Ман гуфтам ки касе ки ҳамо духтарак дар дасташ қуръонай, сару лич либосои европейски катияй гуфтам. ҳамухе гуфтам павтормон тамошо ки ғайр аз и дар вай видео ман дар бораи зино гав задам, дар бораи крест гав задам, дар бораи фалон дига чизоам гав задам. Не ки шумо фақат ҳамо сару личижда ё либосои ҳуҷда зацепиться кардем барои одамое ки намефаҳманд мара.
касак гуфтагим ҳамун маъноеро дорад ки сару лич ва либосҳои европейска ки қуръона қабидан гунаҳгора, яъне шумо нафаҳима чо кунӯ. Бо бисёриҳо мегӯяд ки ту зидди ислом видео баровардӣ ё ки зидди қонуни Аллоҳ ту гап задӣ. Бародаро, агар 18-сола духтараке ки гудакай, ақлиш камай, тарафи ҳамура бигирӣ, ҳамин зидди ислом мешавад. Охир мегӯянд сирри бародарта ба ҷо кӯш, то би дигарон нафаҳманд. Изои муъмин ҳаром аст мегӯянд. Ҳамин гапҳоро шумо оё нафаҳмида будем? Якумаш, ман дар видеои худам ислома, политикара ва миллата намерасам. Барои чӣ? Барои тарс ё ки барои ягон хел пропаганда не, барои ин гапҳоро гап задан ақли ва саводи олиҷаноб дар кор аст. Ай ҳамон хотир ин темаро ман намерасам. Шукрона маълумоте ки ва илме ки ман дар ислом алҳамдулиллоҳ дорам, баъзе инсоное ки маро ҳақорат кардем, мумкин ки шумо надорем. Агар ки медоштем, шумо дар даҳани тозатон ва дар забоное ки ширинтон ин гапҳои қабеҳу ҷазири мусорскитона намегирифтем. 4 китоби динӣ аст: Қуръон, Инҷил, Забур ва Таърот. Просто ҳамин китобҳоро ҳар хел дино мехонанд. Яъне мисол мо мусулмонон Қуръон мехонем, Инҷила христианон мехонанд, Таърота евреё мехонанд, Забура хато накунам католико мехонанд. Инҷил яъне ки касе намедонист ҳамун Библия мешавад. Ин китобҳоро хондан, дидан, донистан барои худ ягон илми зиёдӣ гирифтан ягон ҷои безеб надорад. Главни ба ҳамун китобҳои дини дигар, яъне ҳамун Инҷилу Таърот, ҳамун хели китобҳо ғайр аз Қуръон амал накунӣ шид. Тамом. Қуръон китоби мояй, дигар китобҳоро ӯ гапе надорад ки мисол вайро ҳурмат накунӣ. Агар ки оиди зидди ислом гапзанӣ бошем, гап нест. Дур намерем. 1 ҳафта пеш ҳамун тоҷики хитон дар Тоҷикистон дар хонаи Аллоҳ масҷид омада домлора ё ки ҳамун коргарои масҷида чӣ гуфта? Муллота фалон мекунам гуфта. آدم خوب برا دلی بوجو میگم آنها آدم اومده میگم میگم تو نیا محل آدم محکم کنه پول ماچتا نه تو هم گفت میسی او محکم کنه ماچتا میگم تو داوا میگم تو تگی میسی او محکم کنه پول ماچتا من ماشی صاحب دارم ماش باید هاش شاش باشه بتونم کی ماشی صاحب دارم بیار مخام کوی ندارم ماچی در مسکو یا از سلاتی در مسکو گشت در توجی چه فهمیدی من فقط میگم تو نگفتی تو میگی که یک شو آدم میگم تو همین شهید است همین شهید است چه گویدو انا میخوام گفته که همه تو میگم بولو تا میگم کدومی چری الله بدین که همه آدم رفتن و قپیدن و ویدیو کردن و سینمات کردن بخشش پرسوندن و در اینترنت پرتوفتن یگان تا برای چی؟ برای ای گپ چاپ کردن کنی کپ پکالون در کوره شما کتاب بیبلیا را گنده میکنید یعنی دینی христианора пас мезанем. Ин нодуруст ай бародаро. Ҳамун христианорам мегӯянд ки худо яктай. Просто дино ҳар хелай. Мо ки мусулмон ҳастем Қуръон мехонем ва ё христиан ки ҳастанд Библия мехонанд. Мисол, ман ҳамира уверена мегӯям ки вақте ки ман мусулмонам, бародарои ман мусулмонам ва худшона мусулмон ки мегиранд ва даъвои мусулмонӣ мекунанд, ҳамин агар рафтеста бошанд дар замин ё ки дар ягон ҷои ҷазир китоби Библия агар хоб бошад, ҳамонро бина просто так намезгара намерава. Мерава мегирад тоза мекунад ягон ҷода мемонад. Барои чӣ? Дар он видео гуфтам ки ай Қуръон баъзе чизо дар Библия омадаги аст. Шумо нависем ки китоби Қуръона кати Библия сравнивать накард, як накард, ман вайро як накардам. Ҳамиқа гуфтам ки што ай Қуръон баъзе чизо дар Библия омадаги аст. Мисол, Исо пайғамбар дар Қуръон омадагиай, вай пайғамбари мояй дар Библия омадагиай. Просто мо Исо пайғамбара пайғамбар мо мегем. Яке аз беҳтарин пайғамбарое ки дар олам омадагиай. 124,000 пайғамбар омадагиай. Ҳамахе аз онҳо беҳтаринош 25таш дар Қуръони Карим
ҷо гирифта шудагиянд. ва ма боварӣ дорам ки христиане ки дини хича ҳурмат мекунад, агар қуръони моро дар ягон ҷои ҷазир замин бина, вай ҳам ранги худмо мегираву ягон ҷои тозада мемояд, ё ки ягон мусулмонда метия. Ман бародар мегӯям китобтон дар замин хоб накунад. Барои чӣ? Барое ки вайҳо ҳам медонанд ки што дар қуръон исо пайғамбар омадагия, яъне Исус мо пайғамбар медонем ва ё худо медонам. Не ки баъзеётон танқид кардем ки дар қуръон чизе ки дар библия ҳастай нестай, ё ки дар библия чизе ки ҳастай дар қуръон нестай. Агар шумо Исо пайғамбар моро қабул накунем, хай кори шумояд. Чӣ хеле мусулмон мешинаганд? Мадина ба сай вақт беторат мегӯяд. Шояд ки беторат боша, гап нест, амакад шумо розием. Не ки ҳамун инсон боварӣ дорам ки ая хеле шумода як рӯзда зиёдтар, яъне 4 бор овозӣ мекунад, чем як хеле шумо. Мегӯем ки қуръона гирифт дар замин партов. Мардум, бародаро, шумо чива тӯҳмат мекунед? Шумо дидем ки гирак қуръона партофта боша. Гирифтак ҳо дар камера дар замин омадагия. Ты читаешь Библию, а я Коран. Не ки, яъне поёнда омадагия. Мумкин ки ва ягон стул дамонд, ё ки ягон стол дамондак, ё ки ягон хеле чӣ мегам, ҳозир хеле бифаҳмонтар, чтобы ҳаматон мара туғри фаҳмед. Ҳамин почашна хеле чорзона мекунӣ, мешинӣ ку, мумкин ҳамунҷаш дамондак. Яъне ки вақте масҷид медори, ё ки қуръон мехонӣ, мехонӣ, дар почаат мемонӣ ку. Ма ҳамира гуфтанем, ӯ хеле не ки ма тарафи ӯра гирифта, ё ки зидди ислом. Камтарак вақте ма ҳамира гап зазам, камтарак сартона кор фармонен, илтимос аз шумо. Бародарон, ҳозир ма дар пеши ягон зоти инсоният отчитываться, ё ки бахшиш пристоять ният надорам. Агар ки дар берунам любой кас мара бина, чизе ки ҳозир гуфтам, ана мера павтор мекунам, як бори дига мегӯм. Дар ҳамун видеои охирон 600-700 та фақат комментарияи ҷазир омадагия, 5-6 та хуб омадагия, чандсад та дизлайк омадагия ва 100 чанд та лайк омадагия. Гап нестай кори шумояд. Не ки ма да ҳамиш басай ки 100 чанд та ҳамон одамое ки мара фаҳмидан, гапҳои мара дуруст қабул кардан, ҳамон қа лайк мондагишон ку барои ма басай. Барои чӣ? Барое ки мара фақат инсонои ба тарбия, бо ақл, ба фаросат ва камтар хеле олам камтарак маълумоти хуб доранд, ҳаваё фаҳмидан. Меган ку главное не количество, а качество. Ҳамон одамое ки фаҳмидагӣ, одамои нафаҳмидагӣ да якта дутажда мефаҳмона, ӯҳо мефаҳмад, дальше меган ки эхе набуду, эхе гуфтак меган. Тамом. Фикри бисёриётон ҳамин буд ки ту зидди ислом гап задӣ, зидди қонуни Аллоҳ гап задӣ. Бахшиш пурс, видео ки мо тура мебахшем. Мардуми гумроҳ, агар ма зидди ислом гап мезадам ку, тоба навзан билло, ма мурдагим беҳ буд ина хеле видео карда, видеообращение карда, ма аз шумо дига бахшиш намепурсидам. Чон мекунам бахшиши шуморо? Шумо кием ки шумо мара мебахшем вақте ки Худои таоло истодагия ки ай ӯ ма бояд бахшиш пурсам? Шумо як махлуқи обычный прастоен ки куни хитон тарай, куни хитон гӯҳай, хитон нашаву каляну любой чиро мезанед, зинову ҳаромию дуздию гопстоп любой чӣ мекунед. Ай ҳамон хотир гапҳои ма сахт нараса, илтимос бисёриётон серано и гапа дига хела мефаҳмед. Ай ягонтатон бахшиш пурсидан ният надорам, бахшиш пурсам фақат дар назди Аллоҳ мепурсам ва барои видеои барои Мадина кардагӣ не, барои дига гуноҳон. Атак ҳаматон серано саломат бошед. Ай ягонтатон хафа нестам, ягонтатон претензия надорам. Агар ҳамин видеомам шумода чӣ мегам, ҳамин видеомам агар нафаҳмед ку, значит ма дига ина хеле даст нахе